ҷавонон нерӯи пешбарандаи ҷомеа буда ояндаи кишвар аз онҳо вобаста мебошад. маҳз ба хотири ҳамин ҳукумати кишвар пайвастан наврасони ҷавонони боистеъдодро дастгирӣ намуда тамоми шароитҳоро барояшон муҳайё месозанд. телевизиони Баҳористон ҳам ба хотири дастгирии ин гуна наврасони ҷавонон лоиҳаҳои зиёдеро роҳандозӣ намуда онҳоро муаррифӣ месозанд. салом тамошобинони гиромӣ, барномаи навбатии ифтихор аст. манзури шумо қаҳрамони навбатии барномаи моро мисолу масъалаҳои душвори математикӣ ба қуллаҳои назаррас дар ҳаёташ расонидааст. рустам абдулвоҳидов, ифтихори салом рустам, шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор. ташаккури зиёд. чӣ сабаб шуд ки фанни алгебра яъне математика ба дили шумо ҷой ёфт ва шумо кӯшиш намудед барои сайқал намудани он? чӣ хеле ки мегӯянд математика шоҳи фанҳо мебошад ва ман аз хурдӣ мехостам ки фанҳои дақиқро аз худ намоям ва барои ин ба ман дониши васеъи математика лозим буд ва ман сар кардам математикаро аз худ намоям ва баъди якчанд вақт ман фаҳмидам ки математика ба ман осон ғалтид ва барои сайқал намудани он ман кӯшиш намудам. хеле хуб. шояд волидайн мехостанд ки шумо ягон ҷодаи дигарро интихоб кунед ва дар ин ҷодаи интихоб намудаатон норозигӣ накарданд? дар аввал бале волидайни ман зид буданд ва пас ваё мехостанд ки ман дигар фанҳоро аз худ намоям ва пас аз он ки ман маркази рушди истеъдодҳо рафта будам, дар он ҷо устоди худро Каримов Равшанро вохӯрдам ва пас аз ин ман тайёрӣ намудам ба олимпиадаҳои байналмилалӣ бо Каримов Равшан ва баъд аз он ки ман дар олимпиадаҳои байналмилалӣ сазовори ҷои намоён гаштам, падару модари ман ба ман боварӣ комил карданд. яъне дигар норозигӣ накарданд ки шумо ин ҷодаро интихоб кунед? бале. мегуфтед ки аз синфи чандум шурӯъ кардед иштирок намудан дар олимпиадаҳоро ва ҳамон вақт соҳиби ҷоиза гаштед ё на? аввалин бори иштироки ман дар синфи ҳаштӣ буд. Он гоҳ ман сазовори ҷо нагаштам ва пас аз ин ман роҳафтода нашудам ва ман давом додам ба сайқал гаштани дониши худам ба математика ва пас аз ин ман сазовори ҷойҳои намоён гаштам ва бо худ хеле бештар боварӣ кардам. яъне ҳамон сол шумо сазовори ҷо нагаштед вақте ки дар олимпиада иштирок кардед, метавонед? аввалин дастоварди худро гуфта метавонед? Масалан, кадом сол буд ва синфи чандум мехондед ва сазовори ҷои чандум гаштед? бале, аввалин бор ман синфи ҳаштиам боз соли 2015 бо иштирок карда будам. ин олимпиада дар шаҳри Алмато гузашта буд ки дар он зиёда аз 500 иштирокчиён буданд ва дар он ҷо мо иштирок намудем. пас аз супоридани олимпиада дар ин ҷо сар шуд ҷоизасупорӣ аз ҷои сеюм ва баъд аз он ки дар ҷои се номи моро эълон накарданд, мо хеле ҳаяҷон шудем. ғамгин ҳам шудед? хеле ғамгин шудем, бале. ва пас аз ин сар кардан эълон намудани ҷойҳои дуюм. дар ҷои дуюмам номи мо эълон нагардид ва мо хеле ғамгин шудем ки мо сазовори ҷо нагаштем ва пас аз ин ки эълон карданд ҷойҳои якум, дар он ҷо номи маро эълон намуданд ва ман хеле хурсанд будам ва барое ки ман парчами Тоҷикистонамро тонистам баланд бардорам. вақте ки бори якум шогирдони мо ки вақте дар олимпиада дар Қазоқистон иштирок карда буданд, дар он ҷо мо на он қадар боварӣ доштем ки сазовори ҷои якум мегарданд ва яъне дидем ки мисол масъалаҳоро хеле ҳам нағз кор кард ва хеле ҳам хуб худашро нишон дод. албатта ки ин боиси хурсандии тамоми Тоҷикистон мебошад ки байрақи Тоҷикистон дар чунин давлатҳо бардошта мешавад. ин медали аввалини ман мебошад ки ман дар шаҳри Алмато сазовори ҷои якум ва медали тилло гаштам. дар байни 500 иштирокчиён ин озмун 3 рӯз давом ёфт ва дар байни ин 3 рӯз мо олимпиадаро супорида омода шудем ба эълони натиҷаҳо. вақте ки номи манро дар сазовори дар эълони якум ҷо эълон намудам, хурсанд будам аз он ки ман парчами Тоҷикистонамро баланд бардошта тонистам. ин медали аввалини ман ҳаст ва аз ин ман хеле хушҳол шуда будам.
вақте соли 2014 рустамҷон ба тариқи конкурс ба литсеи мо қабул гардид, соли 2014 ба синфи 8 устозон омӯзгорон дарҳол дарк карданд ки лаёқати азхудкунии ин кӯдак ба кулли фарқ мекунад аз ҳамсолони худ ва бо ин машғулиятҳо гузаронданд баъд аз дарсҳо ва чун ҳамкорӣ ки ман қайд карда гузаштам ҳамкорӣ зич дорем, ҳамкории амиқу зич бо маркази рушди истеъдодҳо, рустамҷонро ба он ҷо роӣ карданд ки новобаста омӯзгори хушсалиқа Каримов Равшанҷон бо он тӯли ин солҳо машғулият мегузаронад ва дарҳол пас аз як соле ки мо дарёфт кардем истеъдоди ин лоиқати Рустамҷонро, дар соли 2015 ӯ ишғол кард ҷои аввалро, сазовари ҷои аввал гардиду медали тилло аз давлати Қазоқистон овард ва пас аз ин ҳар сол як медал ба мо тӯҳфа меовард. дар ҳамон лаҳза чӣ ба саратон омад? Масалан ҳаяҷон шуморо фаро гирифт ё не? бале, ман хеле ҳаяҷон будам ва хеле хурсанд будам ки ман тонистам сазовари ҷои якум гардам ва ман хеле миннатдор будам ба устоди худам Каримов Равшан ки устодам тавонист ба ман фаҳмонад ва ман сазовари ин ҷойҳо гардам. ин дуюмин медали ман мебошад ва дар ин олимпиадае ки дар шаҳри Москав гузашта буд, дар ин олимпиада зиёда аз 10 давлат иштирок намуданд ва дар байни ин 10 давлат ман сазовари ҷои якум ва медали тилло гаштам ва ба ҳамроҳи ман устоди ман Каримов Равшан буданд ки бо устоди ман тавонистам ин сазовари ин ҷой гардам. вақте ки кӯдакони мо дар арсаи ҷумҳурию дар арсаи байналмилалӣ ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд, ин фахри устозону омӯзгорон мебошад ва пешвозгирӣ албатта ба дараҷаи хуб мегузарад. мо нигоҳ накарда ба он соате ки тайёрии онҳо ба душанбе мефарояд, соати 1 шаб бошад, 2 шаб бошад, мо ба истиқболашон мебироем бо як шукӯҳ ҳашамат. хонандагонро ташкил мекунем, хусусан ба омади Рустамҷон хеле тайёрии хуб дидагӣ будем бо ҳамсинфонаш, бо он кӯдаконе ки ҳамсинф нестану дар синфҳои поёнӣ иштирок мекунанд ки ҳамагон фахр карданд ки рустаи мо дар арсаи байналмилалӣ соҳиби ҷои аввалу медали тилло гардид ва номи литсеи моро бардошт ва парчамбардори ҷумҳурӣ гашт. Бо фахру бо як фахру бо як ҳаяҷон гӯям мо ба фурудгоҳи шаҳр ҳозир шудем. баъд аз 2 медали тилло, бинандагони гиромӣ, Рустам кӯшиш кард ки дар дигар олимпиадаҳо ҳам иштирок намуда соҳиби боз ҷоизаҳо гардад. ҳамин тавр не? хуб, дар он олимпиадае ки масалан дар Ҳиндустон баргузор гардид, чӣ гуна ҷараён гирифт? Шумо ҷои чандум гирифтед ва аз баргузории ин олимпиада каме ба бинандагон маълумот пешниҳод мекардед? дар ин олимпиада хеле бисёр иштирокчиён буданд ва дар он гоҳ ба мо ҷойҳои тарихии онро нишон доданд ва дар ин олимпиада ман хеле рафиқони зиёде пайдо кардам ки ҳоло мо бо ҳамроҳошон суҳбат карда илмҳои худамонро месанҷем. аз ҷумҳурии Тоҷикистон мо хонандагони мо яъне 4 нафар иштирок карда буданд, 3 нафар аз литсеи Ҳутампиёвӣ ва 1 нафар Рустам Абдувохидов буд. ин олимпиада дар ҷумҳурии Ҳиндустон баргузор гардид. дар ин олимпиада зиёда аз 12 давлати дунё иштирок дошт. дар ин олимпиада ба 2 қисм, яъне байни хурдсолон ва байни калонон баргузор гардида буд ва Рустам дар байни калонҳо иштирок карда буд. вақте ки бори якум вақте ҷавобҳо баромада буданд, вақте мо рафта дидем, ба Рустам на он қадар бали нағз гузошта буданд. дар ин олимпиада Рустам бо ҳолате рӯбарӯ шуд ки қариб буд аз медали тилло маҳрум гардад. яъне аъзои ҳакамон шакли коркунии ӯро нодуруст ҳисоб намуданд ва холҳояшро кам карданд. ин чиз дар ҳама олимпиадаҳо мешавад ва решения, яъне тарзи ҳалли мисол масъалаҳо ҳар гуна мешавад. вақте ки дар бисёр олимпиадаҳо вақте ки хонанда вақте ки иштирокчӣ мисол масъаларо ба дигар намуд ҳал менамояд, баъзе ҳакамони он ҷо хуб дарк намекунанд ва вақте ки мо апеллясия метиҳем, дар апеллясия вақте нишон медиҳем тарзи кор ва тарзи ҳалли хонандаро, баъд аз он
баъд аз он мефаҳмад ки бо чӣ роҳ ҳал карда мешавад. Мисол масъалаҳо як роҳи ҳалли худро надорад, роҳҳои хеле ҳам гуногун бо роҳҳои гуногун ҳал карда мешавад. албатта вақте бача мисол масъаларо ҳал менамояд, дар он ҷо ягон монеа шуда наметавонад. даромада ба ҳайати ҳакамон ба жюриҳо мефаҳмонӣ ки чӣ гуна ҳал кардааст. вақте ки дуруст бошад бали хонандаро мегузоранд. ягон чиз нест. вақте ки хонанда дар ҳақиқат мисол масъаларо ҳал карда бошад, онҳо бали хонандаро мегузоранд. ҳамин тавр баъд аз дубора санҷида баромадан исбот шуд ки рустам ба ягон хатогӣ роҳ надодааст ва ӯ сеюмин медали тиллои худро ба даст овард. ин сеюмин медали тиллои ман мебошад ки ман дар ин медалро дар шаҳри ноида дар давлати Ҳиндустон сазовор гаштам ва дар ин олимпиада зиёда аз 13 давлат иштирок намуданд ва дар байни 13 давлат ман сазовори ҷои якум ва медали тилло гаштам бо ҳамроҳи устоди ман Каримов Равшан. ҳар як олимпиада аз дигар олимпиада хеле душвортар мебошад ва ин олимпиада барои мо душвор ғалтид ва мо тавонистем ки дар ин олимпиада сазовори ҷои якум гардем. аз Тоҷикистон 4 нафар иштирок намуда ҳар чорамон сазовори ҷои якум ва медали тилло гаштем ва парчами Тоҷикистони худамонро баланд бароштем. аз ин устозони омӯзгорон, роҳбари синф, сарвари мактаб, албатта хурсандӣ ҳар як дастовари хонандагони мактаби мо, литсеи мо, ин боиси ифтихор ва як қаноти нав ба мо мебахшад. рустамҷон на танҳо фани математикаро медонад, ба дигар фанҳо ӯ хуб иштирок карда анона баҳо мегирад ва рустамҷон бошад дар хеле олимпиадаҳои зиёд иштирок карда ҷойҳои намоён сазовор гаштааст ва вақте ки мо як ҳолат шуда буд ки мо фаҳмидем ҷои аввалро ба даст овардааст, мо хеле шод шудем ва ба пешвози ӯ рафта будем. асосан ҳамаи мо фахр мекунем ки чунин писар ба мисли рустамҷон дар синфи мо хонда истодааст. олимпиадаи дигаре имсол дар шаҳри Москав мегузарад ва дар ин олимпиада ман мехоҳам боз дониши худро сайқал намуда сазовори ҷои якум ва медали тилло гардам. нагуфта намуна бинандагони гиромӣ, хуб рустам дар ба ғайр аз 3 медали тилло боз дар чандин олимпиадаҳои дигар иштирок намуда соҳиби ифтихорнома ва ҷоизаҳо гаштааст. албатта хонандагони мо бо ишғол кардани ҷойҳои намоён ба даст овардани медалҳои биринҷиву нуқраву тилло бо ин намеистанд ва онҳо худ намунаи ибрат ҳастанд, дигарҳо ибрат мегиранд. як намуди тарбиявӣ ҳам дорад. дар маҳфилҳову дар ҷамоматҳои мактабӣ мо ҳама ин чизро қайд карда мегузарем ки дигар хонандагон ба инҳо тақлид кунанд, ки ин хеле хуб аст ва худи ҳамон кӯдакам бо дастгирии омӯзгорон, бо дастгирии маъмурияти мактаб ба ин қаноат намекунад. мехоҳад ки аз ин зиёдтару бештар кӯшиш кунаду дар дигар ҷойҳо ҳам ишғоли ҷойҳои намоён гарда дастовардҳои хуб ба даст орад. рустам, шумо ки дар чунин олимпиадаҳо бисёр иштирок кардед, яъне дар хориҷи кишвар будед, хоб дар бораи ҳамин олимпиадаҳо каме қисса мекардед аз ҷараёни баргузории онҳо ва шумо чӣ гуна ба ин олимпиада роҳ ёфтед? барои иштирок намудани дар ин олимпиадаҳо бояд якчанд давр бигузорем ки баъд аз он дар олимпиадаи дигаре иштирок кунем. санҷишон мегузоранд амин дар душанбе ва ин санҷишоро намояндагони ҳамон олимпиадаҳо мегиранд ва пас аз ин беҳтаринҳоро интихоб намуда ба олимпиада таклиф мекунанд. вақте ки устозону омӯзгорон дарёфт мекунанд ки лаёқати асодкунии кӯдак камтар аз дигар ҳамсолҳои худ фарқ мекунад, бо он кӯдак машғулиятҳо мегузаронанд ва новобаста аз ин бо мо бо маркази рушди истеъдодҳои шаҳр ҳамкорӣ зиш дорем, хусусан бо омӯзгори хеле ҷавону боистеъдод Каримов Равшан ва кӯдаконро ба он ҷо роӣ мекунем. дар ҳар рӯз онҳо 6 соати 5 соати он ҷо танҳо бо барномаҳои олимпиадӣ машғулият мегузаронанд.
муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои назди сарраёсати маорифи шаҳри душанбе аз зумраи муассисаҳое ба шумор меравад ки барои иштироки наврасон дар олимпиадаҳои байналмилалӣ саҳми арзишманде мегузорад. наврасони болаёқат дар ин ҷо баъди дарсҳо омада дарсҳои иловагӣ мегузаранд. ин барои сайқал ёфтани донишашон имконияти беҳтарӣ нест. дар маркази рушди истеъдодҳои шаҳри душанбе бошад ҳар сол 17 сентябр рӯзҳои дарҳои кушод мешавад ки дар ин рӯз тамоми хонандагони шаҳри душанбе омада ба маркази рушди истеъдодҳо аз ҳама фанҳо имтиҳон месупоранд. ба таври хаттӣ ва ба таври тестӣ имтиҳон супорида барои дохил шудан ба маркази рушди истеъдодҳо имтиҳон месупоранд ва қабул мешаванд. аз мобайни онҳо мо беҳтаринҳоро интихоб намуда бо онҳо барои тайёрии олимпиадаҳо бо онҳо тайёр менамоем. маҳз кӯмаку дастгириҳои омӯзгорони бо таҷрибаи ин муассиса буд ки рустам сазовори ин қадар медали тилло шуда берун аз марз парчамбардори кишварӣ биҳишт осоямон гардидааст. бори аввал вақте ки ӯ ба маркази рушди истеъдодҳо омада буд синфи ҳаштум мехонд ва аз синфи ҳаштум мо вақте аз рустам абдувохидов имтиҳон гирифтем он имтиҳонро нағз супурд ва аз синфи ҳаштӣ то ҳол бошад тӯли 4 сол аст ки дар маркази мо таҳсил менамояд. рустам, шумо чанд муддат аст ки дар муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳо таҳсил мекунед, ҳамин тавре? бале. хуб, дарсҳои чумо чӣ гуна ҷараён мегиранд дар он ҷо? фарқият аз маркази рушди истеъдодҳои мо аз дигар мактабҳо хеле зиёд мебошад ва дар маркази рушди истеъдодҳо мо хеле бисёр фани математикаро меомӯзем. яъне дар он ҷо фани математикаро бо шакли дигар меомӯзанд ба шумо, ҳамин хел? бале, дар он ҷо мо фани математикаро аз рӯи зинаи олимпиада мегузорем. ҳамагон медонанд ки фани математика хеле душвор аст. як хатогии ночизе метавонад тамоми масъаларо барбод диҳад, ҳамин тавр не? шумо дар ҳамин вақти таҳсил масалан ба ягон душворӣ рӯбарӯ шудаед ё не? бале, фани математика хеле душвор мебошад ва барои манам дар аввал хеле душвор буд ва иштирокчиёни олимпиада аз фани математика мисли варзишгар мебошанд ки як хатогии ночизе варзишгарро метавонад мағлуб созад ва бинобар ин як хатогии ночизе метавонад ҳалли масъаларо барбод диҳад. вақте ки дар олимпиадаҳо иштирок намекардед, омӯзиш барои шумо мушкилӣ намеовард? барое ки ман мехостам ки фанҳои дақиқро аз худ намоям, ман хеле бисёр фани математикаро аз худ намудам ва пас аз ин ба ман фанҳои дигаре хеле осон буданд барои аз худ кардан. ба ғайр аз фани математика дигар фанҳоро ҳам дӯст медоред? масалан дар омӯзиши он фанҳо ҳам ҳамин гуна фаъол ҳастед ё не? бале, ман аз хурдиаман фани информатикаро нағз мебинам ки барои ман хеле лозим мебошад. дар баъзе олимпиадаҳо мо метавонем ки ин олимпиадаро онлайн супорем ва донистани фани информатика хеле ба ман ёрӣ мерасонад барои супоридани ин олимпиадаҳо. яъне шумо ҳам дар чунин олимпиадаҳо иштирок кардаед ва сазовори ҷой гаштаед, ҳамин тавр не? ҳамин гуна ман дар дигар олимпиадаҳои фосилавӣ иштирок намудам ва дар ин олимпиадаҳо сазовори ҷойҳои якум ва дуюм гаштам. Фосилавӣ олимпиадаест ки мо метавонем олимпиадаи байналмилалиро дар шаҳри худамон супорида ва дар дигар шаҳр нарафта. дар ин гуна олимпиадаҳо намояндага омада аз мо экзамен гирифта месанҷанд. шумо ки дар чунин олимпиадаҳо бисёр иштирок кардед, миёни онҳо ягон лаҳзаи хотирмон буд ки масалан ҳеҷ аз ёдатон намебарояд? бале, мо дар олимпиадаҳо бо нафарони зиёде дӯст мешавем ва лаҳзаҳое мемонад ки ҳамроҳи ин рафиқон ки аз ёд бароварда намешавад. яъне мисол якеашро барои бинандагон нақл карда метавонед? масалан мо бо ҳамроҳи рафиқони аз дигар давлат шишта суҳбат мекардем дар бораи анъанаҳои кишвари онҳо ва баъзе анъанаҳои онҳо маро дар ҳайрат мегузоштанд. бале. хеле хуб.
البته درباره عنعنه‌های ملی مردم تاجیک هم با آنها قصه کردید. بله ما بسیار قصه میکردیم درباره عنعنه‌های مردم تاجیک و خیلی ما کوشش میکردیم که با آنها زبان تاجیکی را بیاموزیم. در همونجا کوشش کرد که زبان تاجیکی رو با آنها آموزید. خیلی خوب. با کدام زبان مثلا شما حرف میزدید؟ با زبان روسی و با زبان انگلیسی؟ ما حرف میزدیم با رفیقان از دیگر دولت با زبان انگلیسی و ترکی. خب کدام نمود ورزش رو بیشتر دوست می‌دارید و مخلصی میکنید؟ بیشتر من مخلصی میکنم با فوتبال و دوست می‌دارم بازی کردن آن. خیلی خوب. کدام دسته رو مخلصی میکنید؟ من دسته پاریس سن ژرمن رو مخلصی میکنم. лаёқати кӯдак ин худодод мебошад, лекин боз ҳолатҳое мешавад ки кӯдакро дарёфт мекунанд, кӯдакро тарбия мекунанд. ҳамчун омӯзгор психолог ҳам бояд бошад ва кӯдак бедор кардани ҳамин ҷиҳат аз омӯзгор вобаста аст. ва ман ба ҷавонони ҷумҳурӣ маслиҳат медодам ки бештари вақти худро бояд дар китобхонаҳо сарф кунанд, на ин ки дар интернет кафеҳову дар дигар ҷойҳои дилхушкунанда, чун ҳар як хондани китоб аз ҳамон китоб асаре ки мо мехонем як намуди тарбиявӣ, як ҷиҳати тарбиявӣ ҳаст. мумкин ҳамон кӯдакам ягон проблема дорад ки аз хондани ҳамон китоб дар он ҷо ҳалли проблемаи мушкили худро меёбад. бо устозон муносибати хубу на танҳо муносибат, ҳамкорӣ зич доштан дар кор. мегӯянд ки олим шудан осон, одам шудан мушкил, барои аввал бояд инсони хуб бошанд. برای متематики خوب شدن چی باید کرد از نگاه شما؟ برای متематики خوب شدن با فکر من خیلی بسیار تیاری دیدن در کار، خیلی زحمت و کوشش در کار است که متематика را خیلی زیاد و وسیع از خود نمودن. خیلی خوب. در این جدا البته سهم استادان هم خیلی نظر است. بله. باید در نزد مثلا استادی با تجربه تحصیل کرد. همین خیلی شما که مثلا در نزد یکی از استادانی با تجربه تحصیل میکنید و امکانی در المپیادهای بین جمهوریوی اشتراک نمودن رو پیدا کردید و همینطور سزاوار جا گشتید. بله. بعد ختم مکتب میانه به کجا میخواهید حجتهایتون رو سپارید؟ بعد از ختم نمودن مکتب من میخواهم یکی از بهترین دانشگاه فدراسیای روسیه داخل شوم که دایر با فیزیکا و متематика است. خیلی خوب. یعنی شما علاقه درباره این دانشگاه معلومات دارید و چگونه مثلا جریان گرفتن حجت سپاری هم میدونید. نمیتونید علاقه عمودگی دیده ایستادید برای سپاریدن حجت ها یا نه؟ این زمان من حجت های خودم را روان کرده ایستادم به طور الکترونی و میخواهم که متематика را باز واسطتر با خود کنم و شاگردانی پیدا کنم که و آنها را هم با مثل من در المپیادهای بین المللی اشتراک نمایم و سزاوار جایهای نمایان گردم. پیش از اون که ما خواننده رو قبول میکنیم و با آنها درس میگذاریم، در این وقتها با آنها نیز حس وطن دوستی رو میفهمونیم که البته آنها در خارج رفته خوانده و باز برگشته به وطن خود خدمت نمایند. پیش از همه باید به وطن خود برگشته، چون که تاجیکستان احتیاج به چنین کادرها دارد. حضور در سیم که 11 هست، ماهای نزدیک اون ختم میکند، ما رو با ما خیر و خوش میکند و من باوری عمیق دارم که حالا در آینده هم چون او خواننده ما حساب نمیشه و کسی چی میشه ما فخر میکنیم و نه یک بار دو بار حالا نام او رو میشنویم. رستم جان موفقیت فقط آرزو میکنم، آیندهش درخشان باشد. با مانند رستم عبدالواحدов یعنی شاگردان زیادی ما باشد، یعنی تمام کرده است و حالا هم در برابر آن تحصیل می نمایند که بعد بسیاری آنها در یعنی بیرون از جمهوری تحصیل نموده ایستادند، در مسکو، در سانت پترزبورگ و در قزاقستان، اوکراین و دیگر دولت‌های دنیا شاگردان ما تحصیل نموده ایستادند. یعنی ما میخواهیم که من میخواهم که نیز با مانند این شاگردانمان رستم بیرون از تاجیکستان تحصیل نموده، یعنی دانش خود را قوی تر نموده و باز برگشته به دولت خود به خدمت خود خدمت نماید. رستم ما با شما در جوده انتخاب نموده‌تان موفقیت ها خواهیم، باوری داریم در آینده با این جوده انتخاب نموده‌تان باز پرچم برداری کشور میشوید و خب از صحبت امروزه باز باوری داریم که جوانان هم یک جهان
معنی گرفتن و من بعد مثل شما کوشش میکنند که در المپیاده ها اشتراک نمایند. تشکر زیاد. بینندگان گرامی باید قید نماییم که تلویزیون بهارستان برای دستگیری جوانان بالیاقت همیشه کوشش خواهد کرد و همین گونه نمایش ها را آماده می نماید. این بود برنامه نوبتی افتخار. خیر تا دیدار نوبتی سربلند باشید.